ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Taj MMA қарор доред ва мо имрӯз дар бораи чоршанбе гап мезанем. ва пеш аз саршави видеоролик аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ба инстаграми мо обуна шавед, чунки ҳама рӯза хабарҳоро мо аввал дар он ҷо пешкаш мекунем ва пас аз он бошад дар YouTube. Ссилкаи инстаграм дар описанияи видео ва ҳам дар комментария закрепидшуда қарор дорад. чоршанбе дар куҷост ё ин ки куҷо шуд? чихеле ки ҷамъияти хабаррасони РИА Новости Федератсияи Русия хабар медиҳад, суди шаҳри Москва рӯзи чоршанбе хориҷ кардани чоршанберо аз ҳудуди Россия қонунӣ тасдиқ намуд. дар аввали моҳи декабр ӯро дар қоидаи бехатарӣ дар роҳ гунаҳгор ҳисобида бо ҳисоби 5000 рубли русӣ ҷарима карда буданд. ҳам акнун анизаи даъвогии даъвогар чоршанбеевро суди шаҳри Москва рад намуда бе эвази қарор ӯро хориҷ карданд. рӯзҳои наздик ӯро аллакай аз шаҳри Москва ба дарға мекунанд. хуб дӯстон, ин буд маълумот оиди чоршанбеев. дар зери видео лайк гузоред, ба шабакаи мо обуна шавед ва ҳатман зангулачаро барои видеои навбатӣ гирён кунед, чунки ҳамавақт хабарҳоро мо аввалин шуда пешкаши шумо мегардонем. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва доимо бо шабакаи Taj MMA бошед. хайр.